салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали омӯзиши ютуб. мухлисони меҳрубон, шахсоне ки дар сомонаи ютуб мехоҳанд блогерӣ кунанд, аввал як лайка биҷихен ва дар канали ма ҳатман обуна шавед. ман шуморо мефаҳмонам ки дар ютуб чӣ кор кард ки блогерӣ кунед ва ҳунартонро нишон медиҳед ва аз ютуб сум кор кунед. барои чӣ кор кунанд дар кор? аввал идем як лайка мезанем дар ин видео, обуна набошем, як подписатсияро меҷихем, зангулаш хати ки ай видеои оянда бахабар шем. мо дар сомонаи ютуб каналҳое дорем ки тайёран, картата мечаспонем, номерота афорд мекунем, ту видео фурида сума кор мекунем. пеш аз дар бораи ҳамин каналҳо гап задан, дар бораи каналҳои майдако гап мезанем. он шахсоне ки нав мегӯем блогерӣ кунем, намефаҳмем нухасос, ма шуморо тавсия метиҳем ки каналҳои ай 200 подписчик сар мешава то 1000 подписчикро бо нархҳои арзон. масалан 200 подписчик, 300 подписчик, 400 подписчик то 1000 подписчикро бо нархҳои арзон ҳастай дар фурӯш. метавонед канали майдака бихарен, ҳозиражда видео партифтан гирен, ососта ёд мегирен. он нафароне ки видеошон тайёра уже медонанд ки видеомон просмотр мегирад, соат ҷамъ мегирен, шумо метавонед ки канали ай 1000 болоро бихаред. масалан канали 1000, 2000, 3000 подписчик, 4000 то канали 10000 подписчик, то канали 80000 подписчикро дорем. метавонед хеле канал бихаред. яъне каналро мехарид, видео мепартоед, соат ҷамъ мекунед. вақте ки соат ҷамъ кунед, монетизация гиро мекунед. ин каналҳо ай 6000 сар мешавад. каналҳое ки ай 1000 болоянд. яъне эфир када мешава, сабшества дора, прямой эфир дора. метавонӣ пешравӣ кунӣ. ягон жалобу авторский надора, қоидави ай канал. ана барои одамое ки ҳамаш чизон тайёрае, пинкод гирифтан метавонем, занг бизанем дар ими рақамҳо, мо шумода пинкод гирифта метиҳем. налогтона пур мекунем, агар ҳами хеле дар каналотон ҳам хеле чизо кардаги набошад. ана он нафарое ки ай худаш боварӣ доранд, медонанд ки видеошон просмотр мегирад, ё ки видеоро мехаранд, медонанд ки видео просмотр мегирад. шумо метавонед канали монетизатсияро бихаред, яъне канали полни тайёр, ягон кор намекунед, фақат видео мепартоед, сум кор мекунед, тамом. хеле каналҳоро дорем. агар хоҳишманд бошен, канали тайёр бихаред. аммо одамое ки намехоҳен ки масалан азоб кашен, канали тайёрро бихаред ва пешравӣ кунед ва аз ютуб сум кор кунед. бас каналҳое дорем ки подписчикош баландаю бе монетизатсия. ҳастаам хеле каналҳое ки подписчикош баландаю монетизатсия надорад. яъне уда видео мепартоӣ, соат ҷамъ мекунӣ, монетизатсия гирон мекунӣ. агар хеле корҳо ай даста наояд, мо гирон карда метиҳем, болои ки нарха мехарӣ, канала ки мехарӣ бода болош бо добавка мешава ҳаққи меҳнат. гирон кардан, пинкод қабул кардан, часпондан, налог ва ғайраҳо. як канал да чанд чӣ дар кора, канал просто канал ютуб нест, ин канал дуруниш аждаҳора, ин чанд канал камбутӣ дора, бояд иша ёд бигирӣ, уша ёд бигирӣ, буфаҳмӣ. намедонӣ савол бутӣ, саволда мо ҷавоб метиҳем. рақамҳои рӯи экран занг мезанем, каналҳоро мепурсем кадомаш чанд сумай ва ин эҷада қаторак чӣ услугое ки мо дорем, ин эҷада қаторак мекунем. насондагику ина миёда, инам хеле чизоро мо масалан мушкил даҳем, хеле чизо дошта бошед, мо мушкили шуморо ҳал мекунем. агар видеои мо дар шумо маъқул боша, я лайка мезихем ва дар канали ма ҳатман подписатсия мекунем, ай видеои оянда бохабар мешавем. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон бошад.